Алҳамду лиллаҳи роббил оламин, вассалоту вассалому ало расулиҳил карим ва ала олиҳи ва асҳобиҳи аҷмаин. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Хоҳарону бародарони азиз, пеш аз оята хондан дар худмон ҳақиқатан ҳамин мардуми тоҷики мо бениҳояти бениҳоят ҳамин муҳаббатшон, майлшон ба дин зиёдае, бениҳоят зиёдае, ва мебинӣ, ки бисёр ҳаракат мекунанд, ки он чизеро, ки шунидан, ҳамонро амалӣ кунанд. Лекин ба ҳар ҳолам бошад, дар бисёре аз масъалаҳои динӣ бо бепарво, беаҳамиятӣ, мисле ки бисёре аз бародарои мо Қуръон намехонанд. Нашуд, не чи гап. Ана бисёре аз бародаронмонро бинем, бародаронмонам, калонтаронмонам, модаронмонам, хоҳаронмонам, ҳамаи инҳоро агар аҳамият бидем, дар Қуръон хондан бисёр заифем, беҳад сустем. Агар дар як хона ягон панҷ-шаш одамро ки зиндагӣ кунем, Худо доное, ки дар байншон ҳадди ақал як касам қуръонхон бошад. Дар ин масъала қадар аҳамияти ҷиддӣ наметиҳем, лекин донем, ки бисёри бисёр фазоили зиёд дорад касое, ки агар ба Қуръон сару кор доранд. Яке аз ҳамин сураҳое, ки дар Қуръон ба номи Фотир аст, Аллоҳи меҳрубон мегӯяд: "Аъузу биллаҳи мина шайтони раҷим. Я айюҳаннос, инна ваъдаллоҳи ҳақ." Мақсад, ба ҷамъи тамоми мардуме, ки ай замони паямбар то рӯзи қиёмата меоянд, чанд миллиарде ки шаванд, Худо ба ҳамаи ин муроҷиат дорад. Мегӯянд, ки бидонем, ки Аллоҳ мегӯяд: чизе гуфтам, чӣ ваъдае кардам, ваъдаҳом ҳамаш ба ҳаққанд. Мисле ки ман ваъда додам, ки бояд ту 60 сол умр бубинӣ, ҳамин ваъдаи ман ҳаққай, ту аз ҳамин як соат боло рафта наметавонӣ. Ман ваъда додам, ки хоб, ту баъди аз дунё гузаштан, мақсад, вориди хонаи қабр мешавӣ. Дар қабр барои ту малоикаҳое ҳастанд, ки аз ҳосили умрат мепурсанд. Ман ваъда кардагиам, ҳамин чизам дар хонаи қабр рух метаҳад. Ман ваъда додам, ки қиёмат омаданиай. Ман ваъда додам, ки тарозуи аъмол дорам, некиҳота қатъи бадиҳо вазн мекунем. Ваъда додам. Ман ваъда додам, ки касе ки агар некукор бошад, ҷаннатш мебарам, касе ки агар бадкор бошад, ҷаҳаннамш мебарам. Ман инҳоро ваъда додам. Хоб, ман ваъда додам, ки ҳар касеро, ки агар номаи аъмолша ба дасти росташ битум, хоб, ӯ некбахтае, касеро номаи аъмолша ба дасти чапаш битум, ӯ бадбахтае. Хулас, ваъдаҳо, мега Аллоҳи меҳрубон, ҳамаш ҳаққанд. Чизе гуфтам, ҳамаш шуданӣ аст. Баъд дар давоми оят мега: "Фала тағурраннакум лҳаяту дунё вала яғурраннакум биллаҳи лғарур." Вале, бародарои азиз, ҳамин фарзанд меваи дилай. Қуръон мега, ки "Валанаблуваннакум бишайин мин алхавф валҷӯъ ва нақси мин аламвол валанфус вассамарот." Худо мега: ба панҷ чиз имтиҳонат мекунем, бидон, ки ту панҷ хати имтиҳон мешавӣ. Якташ самарот. Самар гуфта мевара мегӯяд. Ба меваҳо имтиҳонат мекунам. Имом Шофиро гуфтанд: "Ҳазрат, мурод ай мева чие, ки Худо ба мева моро имтиҳон мекунад? Гуфт ки алмуроду мин ассамарот алвалад, яъне мурод аз мева и фарзанде. Ба фарзандот мақсад чӣ кор мекунам? Тура ман мақсад имтиҳон мекунам. Пас бародарои азиз ва гиромӣ, мо фарзанд барои мо меваай. Вақте мева кишид, ина бобои Ҳоҷи Маҳмуд ки молпарвар, молота дӯст медорӣ. Ине мардак агар ба шарти боғпарвар боша, боғша дӯст медорад. Яъне ҳар касе ки ба ҳар касбе ки шуғл дорад, ҳамон касбша дӯст медорад. Ҳамин фарзанда вақте ки мо дӯст медорем, мешинонем, ҷиддӣ насиҳатш мекунем, ҳо дӯстш медорем, мегӯем бачаме, яъне чизеро ки ман мегӯм, ҳамиёра дар зеҳнат бигӣ, хушбахт мешавӣ. Анамираи кори дуруст ҳаминай. Анака бародари азиз, оли дар чӣ? Дар тафсири Қуръон вақте ки Худованд мегӯяд ки вало тақтулу авлодакум хашята имлоқ наҳну нарзуқу ва иёкум инна қатлаҳум кана хитъан кабиро. Вақташда барои он ки ҳамин фарзанд таваллуд мешид, падар метарсид, метарсид ки ман куҷо таъмин мекунам, метарсид. Баъд даро мега мекушташ, мекушташ ки мақсад чӣ кор кунад? Хоб ман пага ман аз куҷо таъмин карда метавонам? Худованд мега инна қатлаҳум кана хитъан кабиро. Оят фиристод ба он замон ки накушен, накушен, ки мақсад ҳамин кори шумо бисёр бисёр кори бадбахтонае. Тафсири Ибни Касир мега бин ки ай падару модарда Аллоҳ меҳрубонай, Аллоҳ меҳрубонай. Падару модар куштестаюш, Худо мега накушиш, зеро наҳну нарзуқуҳум ва иякум. Та аблаҳи, ҳамон хита қатъи фарзандот ман ризқ метам. Ин ризқ мақсад дар дасти ту нест, ман иёра ҳамаира кафилш манум. Охи ту аблагӣ накӯ, ира накуш. Тафсири Ибни Касир мегӯяд, диди аз ҳамин оят бармеояд ки Худо меҳрубонтарай ай падару модарда. Вақте Худо меҳрубон боша, бародарои азиз, бин дар ҳамин ҷа аз рӯи меҳрубонӣ мегӯяд фала тағураннакумул ҳаяту дунё, ҳамин дунё фиребто накунад. Бародари азиз, ин дунё бисёри бисёр найрангҳои бисёр дорад, бениҳояти бениҳоят печи дар печай. Бисёре аз инсонҳоро ин дунё мақсад ҳамин хел бедину бедиёнату бадбахт гусел карофтагиай. Шайх Саъдӣ мегӯяд: туро дунё ҳаме гӯяд шабу рӯз, туро дунё ҳар шабу рӯз як гапат мегӯяд. Туро дунё ҳаме гӯяд шабу рӯз ки ҳон аз суҳбатам парҳез, парҳез, ин қадар ба ман наздик наша, мақсад сахт дар ман дил нате, мадеҳ худро фиреб аз рангу бӯям ки ҳаст ин хандаи ман гиряомез. Ҳақиқатан бисёр вақтат хушая, не ки гуселат мекунам гиря када. Ба шарте ки агар, ба шарте ки агар ту фиреб нахӯрӣ. Саид ибни Ҷубайр яке аз тобиин, бисёр олими калом буд. Гуфтанд: чӣ хел дунё одама фиреб мекунад? Ҳазрата президент, дунё чӣ хел фиреб мекунад? Гуфт: вақте ки дар дунболи дунё шидиву бандагиро фуромӯш кардӣ, ту аллакай, гуфт, чи ҳастӣ? Ту фиреби дунёро хӯрдӣ. Лекин агар ба шарте ки одаме ки дар баробари ҳаёташ бо ҳамеша о мегӯем ки даст ба кору дил ба ёр, дастмон дар кораю, лекин дил бо ба ёди ёр ҳаст, ба ёди Аллоҳ ҳаст. Лаҳзаш ки омад, мо бандагиро ҳеҷ вақт мақсад тарк намекунем. Саҳар кишид, як варақа ки Қуръон ма мехонам. Саҳар кишид, як 50 бора, 100 бора охи аз зикракома мекунам. Маълум аст ки дунё мара фиреб накардааст. Мегӯяд, дунё фиребто накунад. Мегӯяд: фала тағураннакум лҳаёту дунё вала яғураннакум биллаҳи лғарур. Худо бо аз рӯи меҳрубонӣ мегӯяд: мабодое ки шайтон ба номи ман фиребто накунад. Мешидааст ки ҳам дунё фиребат мекунад, ҳам шайтон фиребат мекунад. Мақсад мурод мега, шайтон чи аст? Мега, шайтон чӣ хел фиреб мекунад? Мега бисёр дил тапур мекунад, доим дил тапур мекунад. Мақсади чӣ гап ини ҳамин рӯз бомдода ки нахонди, пага ҳасти мехонӣ шохӣ. Имрӯз ки мақсад фалон кори бандагиро накардӣ, пага мекуниш. Ё оли ҷавонӣ, ҳеҷ гапи не, ками ягон бира ба ягон 40-50-ра ки расидӣ, хай бандагӣ куҷо мешава охи? Баъд карданаш мегирӣ. Баъд ба номи ман ҳамия мегӯяд ки ин худоро медонӣ ки бисёр лакбахшай, як худое ки ҳамин худои ҳамин дӯст медора бахшиданам, ин худо бисёр меҳрубонай. Яъне ҳар чи ки мекунӣ кардан бигӣ, як худое ки як бор бигӯ тавба кардан мебахшад. Ана ҳамин мегӯяд фиреб кардани шайтон аз номи Аллоҳи меҳрубон аст. Аз ин лиҳоз маънои оят ҳамин аст ки моҳо, бародарои азиз ва гиромӣ, агарчанде ки аҳли дунёем, агарчанде ки дар дохили дунёем, вале ҳаракат кардан дар кор ки моҳоро дунё ба худаш ҷалб кардаву аз холиқмон дурмо накунад, аз холиқ моро бояд дур накунад. Зеро паямбари нозанин Абу Саиди Худрӣ мега ҳамин ҳазрат даромад саросимаву болои минбарда биромад. Мега ва ҷаласна ҳавлаҳу, тез дар гирдиш ҷамъ шидем, гуфтем ягон хабари фаврӣ дорад. Мега баъд гуфт ки инна мимма ахофу алайкум мин заҳрати дунё ва зинатиҳо. Гуфт ман фақат дар ҳаққи шумо аз ҳамин зебогиҳои дунё метарсам, аз ҳамин зебогиҳои дунё метарсам ки мабодое ки мақсад дини шуморо яке бигира ба дасту ва шуморо аз ёди мақсад динтону оинтону имонтону исломтон фаромӯштон кунад. Гуфт ман аз ин бисёр бисёр метарсам. Барои ҳамин ба ҳар ҳолам бародарои азиз, дар куҷое бошем набошем, хоб хӯракмонам ки кардем, машғулиятҳомонам ки тамом кардем, вале бо дар баробаршам мо аз бандагию аз тарси худову аз инҳоам бояд ки беаҳамият набошем, беаҳамият набошем. Коре гуфта ба дигар то бегар дунболи корои бачо фақат ҳар ҷо меред саволо ҳамие намешава. Бобои ҷа бега баъд мем ҳамаи намозоро ҷамъ мекунам. Яъне маълум аст ки бародар чӣ ба намешава? О хайр ами пишобмон бенамозе, таҳорату фалон, охиё узр намешаванд. Ино узр намешаванд бародари азиз. Саҳобаро дар қиссаҳо меоранд ки дар ҷиҳод буданд, дар ҷиҳод буданд, рӯзадор буданд, дар ҷиҳод буданд. Мегӯяд задагӣ чанд тир хӯрдагӣ хуно мерехт, як қисмаш пеш меистод, сар пеши раи душмана мегирифт, инош ҷамоат мекард бо ҳамун хунҳои мисол пуре аз баданшон бо ҷамоат мекарданд. Яъне маълум аст ки намоз узр надорад, бандагӣ узр надорад. Мега алхайру одатун ва шарру одатун ва нафсу муътодатун. Ҳамин гандагиам одатай, некиам одатай, нафс яке аз авира мегирад. Як бор ду бор намоза қазо кар, дигар амрбод қазо кам мегардӣ. Як бора ками як бидрояд дар вуҷудат, ҳар коре ҳамин тамбалӣ дар ибодат пайдо шавад, дигар парвош намекунӣ, аҳамиятш намекунӣ, қазошам дигар намехонӣ. Хонди мехонӣ, хонди беаҳамият парво гаштан мегирӣ. Барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ, маънои оят ҳаминае. Дар давомаш мега инна шайтона лакум адувун фаттахизуҳу адува. Худо мега шайтон душмантонае. Ай ҳамин душман доим доим хавотир бошед. Иннама ядъу ҳизбаҳу лиякуну мин асҳоби саид. Кӯшиши фақат ҳамия ки тра ҳами як бандае ки бисёр дар пеши худо қадр қимат дорӣ, гирифтан та бардошта дар ҷаҳаннам партояд, ира вазифааш тамом мешавад. Коре кине ки мақсад дар қап ҳами шайтон назанед. Худо раҳмат кунад и кира ҷунунӣ як шеъри аҷиб дорад. Мегӯяд чунин нақл аст андар соати рӯз, Ҷунайд андар раҳи мерафт бо сӯз. Ба ногоҳ дид он малъуни шайтон, ба ногоҳ дид он малъуни шайтон ба маккорӣ шуда чун тифл урён. Ҷунайдулло мегӯяд, Ҷунайдуллои Бағдодӣ мегӯяд нигоҳ кардам ки шайтон хича дар сурати кӯдак дароварда. Ҳамин кӯдак як кӯдака як муҳаббат дорад, барои худию бегона як ошноиш мекунӣ. Мегӯяд хича дар сурати кӯдак дароварда, ҷаҳат дар гардани ҳар кас савора, Ҷунайд андохт сӯи ӯ назора. Меравад дигар болои ҳар каса биромадесаю учиш кестану бусаш кестану. Мега баъд Ҷунайд нигаҳаш кард, бигуфт: ай лаънатӣ, шарме надорӣ, ки худро бар сари мардум барорӣ. Мақсад, ту бадбахт, ту нахо ки охи чӣ коре, ки болои сари бандои худода бароварда сувор мешавӣ? Ту мақсад, охи ту малъуни, ту мардудӣ, ту ҳаққа надорӣ. Яки шайтон мега, бисёр як ҷавоби аҷиб дод. Бигуфт Иблис: мардум нест инҳо, чу гову харчарон дар бори дунё. Бувад мардум ҳамон қавми ҷигарреш, ки роҳи ҳақпарастӣ карда дар пеш. Ҷунайдило гуфтиё, ки ман сувор мешавам, ё ҳамаш нами говчарон, харчаронан. Ё ёра ки ман сувор мешавам, мақсад, ё зеби саворӣ ман дорам. Яки онҳоеро ки мисол ту дар назар дорӣ, онҳо мақсад ҳамаи ҳастишона барои холиқшон бахшидагианд. Онҳо мақсад ай фиреби ман наҷот ёфтагианд. Барои ҳамин ёиша ки ман сувор мешавам, зиқ наша. Ҳоли дар ҳамин гаштаниҳо, бародаро, баъзе одамоеро мебинӣ, ки ба номи Худо гоҳ гоҳ гапи куфрам бия мегӯем, аюд аму урусо хубанд. Ай баъзе ҳамин хислатҳои разилае, ки ҳамин фарзандои худмон, ҳамин мусулмони худмон ҳаминҷа дорад, мегӯ ки урус ҳазор бор аида ба инсоф хуб аст. Агар ин ҳеҷ вақт дар ақида иҷозат нест, ки як одами ғайри мусулмона ай мусулмон бартар бидонӣ, агарчи гандаам бошад. Лекин гоҳ-гоҳ як ҳамита малолмон меяд, кирдорои зишти ҳамеро мебинем, баъд дигар чӣ кор мекунӣ? Гуфти ҳазрати Мавлавӣ, баъд амн суханош меяд: ман одам гуфта ҳасти каллаҷунбон, чаро дорӣ мизоҷи хӯи ҳайвон? Ту агар биган одами, одами не, ки чӣ ба табиати ҳайвонӣ дорӣ? Гаҳе чун саг шавӣ дар ҷанги ихвон, гази ҳар дилро безахми дандон. Гоҳ-гоҳ ранги саг мешавӣ, дили ҳазорҳо одама мегазӣ. Гаҳе созӣ ба ҳар кас хислати мор, диҳӣ ҳар муъминеро сахт озор. Гоҳ-гоҳ ранги мор мешавӣ, саг мешавӣ. Ғами ишкам хӯрӣ ҳамчун баҳоим, нагардӣ сер ҳамчун гов доим. Гоҳ-гоҳ мисол барои як пушти шикаму чида чӣ бадбахтиҳоеро ба сар меорӣ. Хулас, ба ҳамаи ҳайвон Мавлавӣ моро нисбат метаҳад, ки охи ина ту одами ӯ, яки хислатҳоя меорад дорӣ. Хай, Худои меҳрубон тавфиқ мо битаҳад, аллоҳи хулосомона бо ба дини Худо зиёд кунад.